тоҷикистон дар се соли наздик ҷалби қарзу грантҳо ба миқдори нӯ6ф мллин доллари иёло мтаи арико ки ба па фои буҷаи солонаи кишвар баробар мебошад ба нақша гирифтааст дар ин хусус абдусалом қурбониён вазири молияи тоҷикистон хабар доддад ба гуфтаи вазир гӯё ин маблағҳо бо мақсади сармоягузорӣ ҷалб карда мешаванд чи хеле ки вазир қайд кард алҳол хизмати қарзи хориҷии кишвар ба буҷаи давлат як бори ҷиддӣ мебошад дар нақшаи буҷаи давлат дар соли 207 ба миқдори зиёда аз 17 мллард сомонӣ баробар ба 22 мллин доллари и ми ао барои ин кор ҷудо кардан дар назар дошта шудааст қарздиҳандагони асосии тоҷикистон ин бонки ҷаҳонӣ бонкҳои рушди осиё ва исломӣ эксимбонки хитой бонки рушд ва таҷдиди аврупо сохторҳои молиявии кишварҳои араб мебошанд ёдрас кардан лозим аст ки қарзи хориҷии тоҷикистон бо суръати баланд зиёд шуда истодааст чунки интиқоли маблағи муҳоҷирони меҳнатӣ аз русия коҳиш ёфтааст масалан дар охири соли 204 ин нишондодҳо 227 фо буда дар нимсолаи 216 бошад ин нишондодҳо 359 аз маҷмӯи маҳсулоти дохила яъне д милларду 276 миллион доллари иёлоти муттаҳидаи амрикоро ташкил кард ғайр аз ин чуноне ки агентии омори тоҷикистон маълумот медиҳад бо сабаби ҳолати танги иқтисодӣ дар кишвар дар даҳ моҳи охир тоҷикистон ба миқдори 448 мллин доллари иёлои мадаи аио кумаки башардӯстона аз 53 кишварҳои ҷаҳон қабул намудааст аз ин рӯ бо ҷалб кардани қарзу грантҳои навбатӣ режими раҳмон тоҷикистон ва халқашро ба чоҳи қарз тела дода истода дар ин ҳолат боз аз худ кардани бойгариҳои тоҷикистон ва дуздидани қисми калони қарзу грантҳоро фаромӯш намекунад қарз бошад чӣ хеле ки таҷриба нишон медиҳад аз сарвати мардум адо карда мешавад ба мисоли он ки чӣ гуна як қисми замини вилояти мухтори кӯҳистони бадахшон ба хитой супорида шуда буд